генерал майор Шарифзода Рустам аҳли Толоро ба ифтихори ин саҳнаи фархуда табрику таҳният намуданд ва аз ҷумла иброз доштанд, ки мақомоти корҳои дохилӣ яке аз бузургтарин сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи мамлакат мебошад, ки ба зиммаи он доираи васеъи вазифаҳо вогузор карда шудааст. Гуфта шуд, ки кормандони милитсияи тоҷик дар ҳамаи муборизаҳо, алалхусус дар раванди барпо намудани сохти конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъмини истиқрору сулҳи, таҳкими истиқлоли давлатӣ саҳми арзанда гузоштанд. Гуфта шуд, ки кормандони милитсия минбаъд низ барои ҳифзи тартибот, таъмини зиндагии осоиштаи мардум, пуштибонии сулҳу собот ва таҳкими волояти қонун дар ҷомеа маҳорати касбӣ ва донишу малакаи худро дариғ намедоранд ва ба халқу ватани азиз беғаразона бо дасту дили пок, содиқонаву софдилона хизмат менамоянд. ҳамзамон раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзо Набот Алишер Худобердӣ низ баромад намуда, кормандони мақомоти милитсияро ба муносибати рӯзи касбиашон табрик гуфта, иброз дошт, ки аз рӯзи таъсисёбии худ милитсияи тоҷик дар сафи пеши мубориза баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон истода, анъанаҳои неки ин неҳоди муҳими давлатдориро садоқатмандона идома дода истодааст. ба ифтихори рӯзи милитсияи тоҷик бархе аз кормандон бо ифтихорномаи вазири корҳои дохилӣ, медалу сипоснома, рутбаҳои навбатӣ, ифтихорномаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ифтихорномаи сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қадрӣ гардиданд. Инчунин собиқадорони ин соҳа низ бо тӯҳфаҳои худравӣ қадридонӣ гардиданд. Фарҷоми чорабинии идонаро баромади аҳли санъату ҳунари вилоят иборат аз барномаи фарҳангӣ ташкил намуд. дар зарфи 33 соли соҳибистиқлолӣ бо дастгириҳои ҳамаҷонибаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон милитсияи тоҷик ба дастоварду пешравиҳои ниҳоят назаррас ноил гардида, ниҳоди мазкур дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пойдории сулҳу ваҳдат ва якпорчагии ватани азизи мо саҳми бориз доранд. ин нуқтаро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар ҷаласаи тантанавӣ бахшида ба рӯзи кормандони милитсия таъкид карданд. аз ҷумла иброз гардид, ки кормандони мақомоти корҳои дохила таҳти ғамхориву таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат қарор дошта, кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки ба савганди ёднамудаашон содиқ бошанд. воқеан ҳам дар даврони соҳибистиқлолӣ роҳбарияти вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшидаанд дар пешбурди самти фаъолият муваффақ бошанд ва вазифаҳои ба зимма доштаашонро сарбаландона иҷро намоянд. танҳо дар зарфи 10 соли охир бо дастгирии ҳукумати кишвар ва кӯшишҳои пайвастаи роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ, тамоми сарраёсату раёсатҳо, ҷузу томҳо, мақомоти корҳои дохилӣ ва воҳидҳои поёнии он дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ба пешравиҳои назаррас ноил гардида, барои ҳайати шахсӣ шароити кориву маишӣ муҳайё карда шудааст. дигар иштирокчиёни ҳамоиши имрӯза зимни баромадҳои худ аз фаъолияти назарраси кормандони милитсия дар ноҳияи баландкӯҳи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон ёдовар гашта, иброз доштанд, ки ҳар бахшу шӯъбаҳои он мутобиқ ба талаботи қонунгузории мамлакат ва низоми соҳавӣ фаъолияти босамару натиҷабахш намуда истодааст. дар идома сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин саҳифаҳои рангини мақомоти корҳои дохилӣ, корнамоиву матонати кормандони милитсия дар мубориза бар зидди ҷинояткориву ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дастовардҳои мақомоти корҳои дохилии ноҳия дар замони соҳибистиқлолӣ суханронӣ карданд. дар идомаи ҳамоиш собиқадорони соҳа низ бори дигар иштирокчиёни ҷамъомад ва дар симои онҳо кулли кормандони милитсияро бо иди касбиашон муборакбод гуфта, ба онҳо барои ҳифзи марзу буми кишвар, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пойдории сулҳу ваҳдати сартосарӣ барору комёбӣ таманно карданд. зимнан як қатор кормандон, ки бо фармоиши вазорати корҳои дохилӣ барои хизматҳои содиқонаю софдилона зоҳир намудани маҳорати баланди касбӣ зимни таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи ҳои шаҳрвандон, интизоми намунавӣ ва бахшида ба милитсия бо нишон ифтихорномаҳои фахрӣ ва раҳматномаҳо қадрдонӣ карда шуда соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд. собиқадорони соҳа ва оилаҳое, ки пайвандонашон ҳангоми иҷрои вазифа дар роҳи ватан ҷон нисор кардаанд, аз кӯмакҳои пуливу тӯҳфаҳои хотиравӣ бенасиб намонданд. дар маҷмӯъ дар ин рӯз беш аз 100 нафар кормандони фаъол ва собиқадорони соҳа бо тӯҳфаҳои пуливу мақомоти ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қадршавӣ
карда шуданд. дар фарҷоми ҳамоиш бошад аз ҷониби кормандони шуъбаи фарҳанги ноҳия ва ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик барномаи рангину пурмуҳтаво пешкаши ҳозирин гардонида шуд, ки аҳли Толор аз ин ид бо хушнудиву хушҳолӣ истиқбол гирифтанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Тоҷикобод иди касбии милитсияро таҷлил намуданд. ҷамъомад бо содо додани суруди миллӣ оғоз гардид. Сипас сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Тоҷикобод чорабинии идонаро ифтитоҳ намуда, ҳомиёни ҳифзи тартиботро бо иди касбӣ шодбош гуфта қайд намуданд, ки кормандони милитсия бо фаъолияти пурсамари худ дар кушодани ҷиноятҳо ва пешгирии онҳо ҳамеша маҳорати баланди касбӣ нишон медиҳанд ва дар иҷрои вазифаашон содиқ мебошанд. вазифаи пуршарафе, ки давлати Тоҷикистон ва ҷамъият ба дӯши кормандони милитсияи тоҷик вогузор намудааст, пеш аз ҳама риояти қонун, тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти комили шаҳрвандон ва ҳимояи сохти конститутсионӣ дар тамоми қаламрави Тоҷикистон ба шумор меравад. сипас роҳбарияти ноҳия бо иди касбии рӯзи таъсисёбии милитсияи тоҷик ҳамаи хизматчиёну кормандони мақомоти дохилиро самимона шодбош гуфта, аз ҷумла қайд намуданд, ки хизмати кормандони милитсия дар таъмини ҳаёти осудаи мардуми заҳматпешаи диёр ва устувор нигоҳ доштани пояҳои давлати демократии ҳуқуқбунёд беандоза мебошанд. як қатор кормандони мақомоти корҳои дохилии ноҳия, ки дар фаъолияти хизматӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд, аз тарафи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. инчунин бахшида ба иди касбӣ аз тарафи мақомоти иҷроия тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар анҷом ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо суруду таронаҳои дилнишин баромад намуда хотири ҳозиринро шод намуданд. дар муассисаи давлатии коллеҷи милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қароргоҳ дар шаҳри Кӯлоб аз рӯзи милитсияи тоҷик истиқбол карданд. дар саҳни ҳавлии коллеҷ омӯзгорону курсантони курсҳои якуму дуюм ва сеюму чорум саф ороста ба муносибати рӯзи касбияшон гузашти низомӣ анҷом доданд. дар маҷлиси тантанавӣ ба ин муносибат нахуст директори коллеҷ Меҳрулло Нуруллозода баромад намуда ҳайати омӯзгорону курсантон ва кулли иштирокчиёнро табрик гуфт. Қайд намуд, ки милитсияи тоҷик аз рӯзи ташкилёбиаш дар таҳкими сулҳу субот, ҳифзу манфиатҳои шаҳрвандон ва тартиботи ҷамъиятӣ даст ба кор аст. мо шукргузор аз он ҳастем, ки дар ватани ободу азизи мо ҷашни милитсияи тоҷик ҳар сол 10 ноябр ҷашн гирифта мешавад. мо шукргузор аз пешвои худ менамоем, ки мо занон ва духтарони тоҷикро дастгирӣ намуда мо дар тамоми соҳаҳо фаъолият менамоем. дигар баромадкунандагон дар мавзӯъҳои милитсияи тоҷик ва истиқлолият, милитсияи тоҷик нерӯи бузурги давлат, самтҳои асосии фаъолияти милитсия маърузаҳо пешниҳод карданд. иброз гардид, ки дар барқарор намудани сохти конститутсионӣ кормандони милитсия талоши бештар намуда беш аз 2000 нафари онҳо ҷон бохтанд. имрӯз ҳам кормандони ин ниҳод дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва оромии ҷомеа кӯшиш ба харҷ медиҳанд. боиси ифтихор ва сарфарози ҳамасола дар саросари ҷумҳури ҳамон 10 ноябр ҳамчун иди милитсия қайд карда мешавад, ки ин шаҳодат аз он медиҳад, ки муҳтарам пешвои муаззами миллат таваҷҷӯҳи хосаи худро нисбати кормандони милитсия зоҳир менамояд. мо кормандони милитсия ваъда медиҳем, ки ба халқ миллати худ содиқона хизмат намоем. дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор кормандони коллеҷ медал, сипоснома, ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. чорабиниро барномаи фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Кӯлоб идома бахшид. 7 ноябр дар феҳристи ҷашнҳои миллии Тоҷикистон ҳамчун рӯзи театри тоҷик сабт шуда, ҳамасола дар сатҳи баланди идона истиқбол карда мешавад. ҳунармандони театри вилоятии мазҳака мусиқӣ ба номи Саидалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб таҷлили рӯзи театри тоҷикро бо дастоварди назарраси соҳавӣ ва пешниҳоди намоишномаи ҷолиби тарбиявӣ истиқбол намуданд. 95-мин солгарди рӯзи театри тоҷик дар муассисаи давлатии театри вилоятии масакаи мусиқӣ ба номи Саидалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб дар вазъияти тантанавӣ ва фазои идона бо шаҳомати хос истиқбол карда шуд. чорабинии идонаи фарҳангӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, аҳли фарҳангу ҳунармандони театр, шоирону адибони шаҳру минтақаи Кӯлоб ва доираи васеъ тамошобинони саҳнаҳои театрӣ баргузор гардид. баромадкунандагон аз
تشکل تئاتر تاجیک یادآور شده تاریخ پیدایشش را به سال 1929 نسبت می‌دهند. تئاتر تاجیک تا به امروز دوره‌های گوناگون تاریخی را طی نموده تا به مرحله رشد رسیده است. تئاتر تاجیک در سالهای صاحب استقلالی بسیار به یک رشد و شکوفایی‌های خیلی بلند نایل گردید و همه این تحت سیاست فرهنگ پرورانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان می باشند. پیشوای معظم ملت در طول سالهای صاحب استقلالی توانستند با قدرشناسی از چهره‌های تاریخی و فرهنگی ملت تاجیک نه تنها ساحه ادبیات، فرهنگ و صنعت بلکه در این زمینه ساحه تئاتر را نیز رشد دادند و بسیاری از چاره‌بینی‌های کلان تئاتر که نماییده شده نیز در سالهای صاحب استقلالی روی کار آمدند. در ادامه چاره‌بینی ضمن سخنرانی‌ها درج گردید که با شرافت پایداری استقلالیت دولتی و دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان ساحه فرهنگ و تئاتر به مرحله رشد و پیشرفت وارد گردیده امروز شرایط و امکانات ضروری برای هنرمندان تئاتر فراهم آورده شده است. هنرمندان تئاتر ولایتی مسلک موسیقی به نام سیدعلی ولیزاده شهر کلوب سال جاری 86مین سالگرد تأسیسیابی تئاتر را تجلیل نمودند. ما سال 2024 نمایشنامه آرزوهای مریم به صحنه گذاشتیم. باز یک نمایشنامه توی نام دارد از روی اثر دراماتورگ ازبک خرسند خالقov در تهیه سرکارگردان تئاتر رحمان علی اودنیف به صحنه گذاشتیم. باز در تعطیل تیرمایی خوانندگان یک نمایشنامه دیگه برای نورسان پیشکش گرداندیم. ما در آینده نقشه داریم که نمایشنامه‌های نو به صحنه مانیم، توجه مردم را به تئاتر بیشتر گردانیم. تئاتر مکتبی است که هر نفر میتواند با تماشای نمایشنامه‌های ثانوی به خود سبق زندگی برداشت کند. با مناسبت تجلیل روز تئاتر تاجیک از جانب هنرمندان نمایشنامه جالب تربیوی تحت عنوان کیست گناهکار پیشنهاد تماشابینان گردانیده شد. نمایشنامه پیشنهاد شده انعکاسگر مسئله‌های در خورد زمان بوده. هنرمندان با آفریدن ابرازهای ثانوی مبارزه‌های نیکی و بدی را نشان داده. برای انتخاب راه درست زندگی از همه جهت تماشابینان را پند می‌دهند. در طول 86 سالی که تئاتر فعالیت دارد بسیار هنرمندان بالای قدر را تربیت کردند و عموما تئاتر ما رو پدر تئاتر میگویند، چون که بسیاری هنرمندان از سرکرده حبیب الله عبدالرزاقوف، عبیدالله رجبوف، رحمان دوست قربانیان و دیگران از همین تئاتر کار فعالیت خود را سر کردند و رفته باز در پایتخت و دیگر تئاترها کار کردند و شاگردان بسیاری تربیت نمودند. نمایشنامه‌ای که امروز در روز تئاتر تاجیک نمایش شده شد این اثری دراماتورگ روس کژیونیکوف کیست گناهکار بوده در تهیه رحمان علی اودنیف کارگردان تئاتر به صحنه گذاشته شد و چطوری که از نمایشنامه مشاهده کردیم ما در نمایشنامه آن نارسایی و کمبودیایی که امروز داغ جامعه امروزند در صحنه گذاشته شده بود و مردم آن را با یک صمیمیت خاصه قبول کردند، چون که این درد جامعه، این درد زندگی امروزه مردم است. این نمایشنامه یک نمایشنامه تربیوی برای بلند برداشتن سطح معنویت مردم نقش مهمی بازد. تئاتر از آغاز پیدایش خود رساله خویش را همچون آینه زندگی انعکاس کننده حقیقت حیات هدایتگر مردم به سوی نیکی و نیکوکاری اجرا نموده است. پس از پیشنهاد نمایشنامه تئاتری در قسمت خاتموی چاره‌بینی به 2 نفر هنرمندان تئاتر عنوان علاچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان داده شده. همچنین بهر دستگیری و هوسمندی از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر کلوب هنرمندان با سپاسنامه و مکافات پولی‌ها قدردانی کرده شدند. همزمان در حاشیه تجلیل روز تئاتر تاجیک همچنین ارمغان از جانب ادیبان خطلانی به هنرمندان نسخه‌های ادبیات تازه نشر تقدیم گردید. بینندگان گرامی، در همینجا رسیدیم به پایان برنامه اطلاعاتی نوید که مستقیما منظورتون نمودیم. برایتان استراحت خوش تمنا داریم. خیر.